ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин, квартира ва якчанд намуд дуконҳои фурӯшӣ қабул кардам, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, мароман сурат маълумот шуда дар WhatsApp имои экранмода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор қабул кардем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ҳисор, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар, территорияи ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, дӯстони азиз, территорияи Кӯлоб, территорияи Душанбе, Рӯдакӣ ва тарафҳои дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон кардем. ва инчунин квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон ёфтем ва аз территорияи шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо. нархҳо сар мешаванд аз 32 000 сомон, 45 000 сомон ва 75 000 сомон ва нархҳои боло хел мераванд. дӯстони азиз, навор хеле навори хуб шуда, ки хонаҳои арзон ки барои шумо мо қабул кардем. ва курси имрӯза бошад 116 сомону 50 дирам. бозам мегӯям шахсоне ки чизе ки барои фурӯхтан дорад, марама дар рақамҳои нами WhatsApp роӣ кунед, сурат маълумот мо реклама мекунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, территорияи Калхозобод, кӯчаи Ӯзи, ҷамоати Калимарксда. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае, ки хона ҳамашон бо ремонтҳои замонавию люксае. бо об свети пайсияни таъмин ҳастае. аловхона, баня, дӯстони азиз, ҳоҷатхона, термис, кондитсионер, чойлӯби ангур, гелос, дарахтони мевадиҳанда, дӯстони азиз, ва то пеши магазина 5 минут роҳ аст, дӯстони азиз. дар пеши хона мактаби калон ҳастае. мактаб то пеши мактаба 18 минут. раҳи калон наздик, обшим район дар бига мешавад, ҷои беҳтаринае. ҳамаи хонаҳош ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастае. боз такрор мекунем. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, Калхозобод, кӯчаи Узун, ҷамоати Калимаркс, дӯстони азиз. хона дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ, ки боз муобилаи хуб мешавад. нархи арзон, гирди хона маҳкам, ҳар як чиёш замонавӣ кардагӣ, дӯстони азиз. бо рӯи ҳавлишам пол нихоҳ буручатка, ин баниёшам хел капли задагӣ фасонакай. чойлӯби ангур, гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, дӯстони азиз. 330 бо муомила дорад, на консер ҳамачи доштаем. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 46 89 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои билайн дастии ахираш 16 13. инашам кор мекунад, инаш да WhatsApp дорад. ягон саволтон бошад, ягон маълумотҳои иловагӣ оиди ҳамин хона шумо хоҳед, агар фаҳмидам, марама занг занед, бо ҳамаша шумо да фаҳмода метиҳад. хона беҳтарин ремонт, ҳамаш замонавӣ аст, ки нархшам нархи арзон аст, срочное успед кунед. ҳад рақамҳо шумо 24 соат кор мекунед, маромат худи хоҳед занг занед, маълумотша гиред. лайкора занед, фаромӯш кунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм дукони фурӯшӣ. дӯстони азиз, дукони тезтайёр ҳастае, ки дукони фурӯшӣ бо ҳамаи чизи чораш, срочное пластикияи навай. мақсад кор фаҳмондагӣ не ки идеал нест, айсияне боз 4 хел чархакҳои майда дора, ҳозир бо ҳамаша фаҳмонда метиҳем. дукон дастрочно фурӯхта мешавад, дӯстони азиз, ки бараш мегӯяд, мақсад ки бараш обшин 2.5 ба 1.70 мегӯяд, дӯстони азиз. 4 дига мегӯяд чархакҳои майдаҳакам дорад, дӯстони азиз. мақсад сим пип кабелош ҳамаш кашидагӣ ҳастае. агар хоҳем мисол ҷои худокхона мекунед, шаурма ё ки ягон продуктҳо ё ки ягон чизои меличовка, барои бисёр барои тезтайёр ҳам хел чиё мешавад. пластикияи беҳтарин ҳолат мегӯяд, срочно мегӯяд, мефурӯшем. аппаратҳои мақсад ки барои тостер, не хеле мисол фреон, обшин чанд намуд хеле аппаратҳо қасд дорад, ҳамаш мегӯяд комплект барои мисол хеле худо тайёркунӣ, барои дигар чизо, гармкунӣ, хеле чиё аппаратҳош кардем. нархаш мегӯяд 12 500 сомон мегӯяд, боз мегӯяд муомила мекунем, дӯстони азиз. 4 дига балонча дорад, хел метавонед ки кашида бареша ё ки мисол агар раи дур бареша бо камтар хай мафкара намедонам ҳуҷ мекунед, чун ине ки 4 чархак дорад. сим пим кабелош ҳамаш кашидагӣ ҳастае. ин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, 12 500 сомон қати ҳамин аппаратҳое ки тостер ҳамин чӯш кардӣ якҷоя ҳастае. бо ягон сум мегӯяд муомила мекунем, ё ягон дайво некси боша мегӯяд алиш мекунем, ё ки агар қиматтар боша болои сум метиҳем. алиш ба дайво некси дар шаҳри Бухтар, дута рақамҳои дастӣ марама дига маълумотша гиред срочно. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабӯз, шаҳраки Шарора, дӯстони азиз. ҷои беҳтарин мегӯяд, ҷои ободия ва об свет, дӯстони азиз дорад. ноҳияи Уртабӯз, дӯстони азиз, яъне ки шаҳри Ҳисор да. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае, ки об ва свет мега дорад. обуш ҳастае.
ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, анҷомхона дӯстони азиз, обсет, пастиани, гирди хона полни худ маҳкам, якчанд дарахтони мевадиҳанда, хонаҳо ремонт дорад, гирди хона полни худ бо семиблокати маҳкам, наздикии мактаб, мағоза, роҳи калон бо хай маълумотои пурраша мегирен. Нархи хона мегӯяд срочная 210 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мекунем. Даврозаи фасон часпондага дӯстони азиз, 3 дар хона, 6 сотиқи дига замин. Пеш хонаш бои хелӣ мақсади навес дора, баъзе антен задагӣ, кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. Рӯи ҳавлишам шебин ва битон кардагия. Нархиш нархи арзон 210 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мекунем. Якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 3958, дуюмаш рақамҳои растии ахираш 9106 кор мекунад. Инаш дам ҳам имо, ҳам ватсап пайваст дорад. Шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабоз дӯстони азиз, ҷои убодиша, ҳама чӣ дорад, хона беҳтарин ремонт аст. Ягон савол tomoshabon маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона шумо агар хоҳем фаҳмида, ин рақамҳошро занг занем, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонем ва нарха 210 000 бо муомила мекунанд. Марамат занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат дар рақамҳои 885 1225 ватсап, имо, телеграм пайваст дорем. сурат маълумотро роҳ кунед, чизе ки набоша фурӯшӣ, мо дар видеои оянда ҳамин хел фурӯшда мемонем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар Каротагинский навхонаҳо. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки 2 та кухни дӯстони азиз, ҳоҷатхона отдельни, ванна отдельни дӯстони азиз, бо ҳастаи ҷои ошхона, баня отдельни дӯстони азиз, хоб пеши мактаби 79, хоб гирди хона маҳкам, ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, калидор, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. Гирди хона маҳкам, якчанд намуд дарахтонам дорад. Хона бениҳоят расходи калон кардагӣ аст. дӯстони азиз, хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 520 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунем. чӣ хеле ки ман номбар кардам, 2 таи дигар кухни отдельни, ҳоҷатхона, ванна ҳамашон отдельни дӯстони азиз. ҳамин харидори аниқ боша мегӯяд арзон мекунем, мегӯяд бо мақсад ки омада бинем. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 10, дуюмаш рақамҳои ватсап, ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона шумо фаҳмидам, марамат занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфта бошед ё квартира ки замин, дар комментарияи мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира ки лозим астаем, мо дар видеои оянда албатта ки аз фурӯшиҳоndo ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, совхози 50-солагӣ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ, ки хонаи дуошона астае ки байни коридора банияшам дуруда дӯстони азиз, ошхона ва дигар чизҳои лозимӣ бо хайхтон маълумотша мегирен. обши хонаи дуошонаи проектҳои нав катаи 6 сотиқа, гирди хона маҳкамаи 6 дар хона дорад. дӯстони азиз, ҳаммом, кухни мегӯяд дурушта астае, якум ошонаш мегӯяд, якум этажаш полни худ мегӯяд ремонт кардагӣ, дуюм ошонаш мегӯяд ремонт кардагӣ нестае. гирди хона мақсад ки маҳкама бо обсвет таъмин аст. нархи хона мегӯяд 450 000 сомон аст, мегӯяд соҳибшон, боз мегӯяд муомила мекунем. чӣ хеле гуфтум, ҳаммом кухниш мегӯяд дуруни хона дорад, дар якум ошона, дуюм ошонаш бе ремонт. якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз, мақсад гирдаш маҳкам, нархи хона 450 000 сомон аст. рақамҳошон мегафон, рақамҳои ватсапшон, ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ бошад, марамат занг занем. ва шахсоне ки мисол шумо ҳам агар хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, ягон магазин, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардам, марамат дар рақамҳои 885 12 2020 ватсап, имо, телеграм пайваст дорем. чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотро роҳ кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хона ё ки дачаи фурӯшӣ дӯстони азиз, ки хона астае, аниқтараш бигем, хона қарор дорад дар ноҳияи Варзов, тарафи Ҷангалакда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ астае ки хонаҳош хай ремонтш миёнае барои зиндагӣ мешавад. обсвет нархаш мегӯяд 150 000 сомон аст, мегӯяд соҳибшон, боз мегӯяд муомила мекунем. ноҳияи Варзов, Ҷангалакда дӯстони азиз, ҷои хонакиниам бо дорад. 2 дар хона кардагӣ астае, ҳоҷатхона, баня, кухни ва нархаш 150 000 сомон. хоб рақамҳои соҳибшона ахираш 65, ка ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занем, ба шумо фаҳмода мекунам ва нашод сумшам мегӯяд арзон мекунем. дӯстони азиз,
хеле гуфтам ки дар навори мо агар мисол ягон хона замин квартираи маъқуле ки наёфта бошем мисол аида арзонтар мехоҳем ки ягон савреминитар мехоҳем ки ягон наздики района мехоҳем дар комментари нависед аз куҷо ба шумо чӣ хел хона замин квартира ки лозим аст дар комментари мо пурра карда нависем мо агар ёфтем албатта ки дар видеои оянда пешкаш мекунем шумо дастгирӣ кунед лайкотона лайку бепула мизанед фаромӯш накунед силкаи навори моро агар имконият бошад дар WhatsApp имо Telegram дар рафиқотон дар ҳамин сайтотон подписааш кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта дар вокзал дар наздикии вокзала мегӯяд маҳаллаи Дӯстӣ. дӯстон назди заминашон 3 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва кухни ванна ҳоҷатхона адел инчунин канализатсия мега дорад. хоб чойлоби ангур гирди хона маҳкам. хоб то вокзала мегӯяд аз ҳамин хона мегӯяд 5 минут мега роҳ астай. хоб хай хонаҳо ремонт дорад дӯстон азиз ҳоҷатхона ошхона баня аделни обшуда астай. бухай маълумотша мегиред нархи хона 240 000 сомон аст боз мегӯяд муомила мекунем. маълумотша соҳибшон 3 сотиқ навистагӣ астай. ду дар хона кади калон калон гирдаш маҳкам ҳай ҷои ободия мега ҷои хубай дурни шаҳр уже мегзара мега. хоб 240 000 аст рақамҳои соҳибшон аст мегафон ягон савол ягон маълумотои иловагӣ бошад марҳамат занг занем ва кадоме ки мисол хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад мо реклама мекунем дар YouTube дар ҳама ҷо метавонед сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp мо дар аввали видео роҳи реклама мемонем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки бо нархи арзон срочна қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Тугмагӣ ду гуфтагӣ аст соҳибшона ки шаҳри Кӯлоб назди деҳаи Тугмагӣ. хоб маълумотои бештар тариқи телефон заминашон 8 сотиқ замин аст дӯстон азиз ки ду дар хона кардагӣ аст. баня мегӯяд дар дурушай бухай маълумотша мегиред таъҷилан мегӯяд фурӯхта мешавад нархаш мегӯяд 75 000 сомонӣ. шаҳри Кӯлоб деҳаи Тугмагӣ. хоб нархаш 75 000 сомон аст муомила савдош мегӯяд дар назди хона ин рақамҳои мегафони соҳибшон аст дигар маълумотоша нагуфтем кадом то ки мехаред ягон саволу иловагӣ оида ин хона агар шумо хоҳед фаҳмидан рақамошона занг занед чӣ саволе доред чӣ маълумоте ки мехоҳед занг занед анин қадар гиред марама. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочна бо нархи арзон квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи ноҳияи Сино. хоб гипрозен дӯстон азиз гипрозен ҷойгир аст бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад ки якхонага квартира дар 5 ошона қарор дорад 34 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни интернет бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад ремонташ мегӯяд замонавӣ. хоб хай надаиҷа навистагӣ аст квартира 6 ба 3 мехали калидорош чанд ба чанд ҳамаш навистагӣ аст бо диққат тамошо кунед бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад шаҳри Душанбе ноҳияи Сино дар гипрозен нархаш мегӯяд 260 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомилаи хуб дорад 260 бо муомила ва савдои хубаш дар назди квартира. оида ин квартира шумо агар маълумотои зиёдтар хоҳед агар фаҳмидан агар шумо ки харидор бошед рақамошон аст 918 ахира 63 занг занед саволотон дар ҳамин аккаунтен сероша мегӯяд то қасуми холи алиш намешавад дигар маълумотои пурра аз рақамҳо марҳамат занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон срочна қарор дорад дар шаҳри Бухта дар 14 микрорайонда. духонага квартира дӯстон ки дар 4 ошона қарор дорад ки доми 5 ошона аст 40 квадрати метр. пеши мактаби 8 боғчаи кӯдакона пешаш дӯстони азиз наздикии бозори Фаровон вокзал ҳоҷишарифам тақрибан 1.5 километр 1 километр дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз ремонт кардагӣ аст квартира бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ нархи квартира мегӯяд 300 000 сомонӣ аст мега соҳибуш мега бо мегӯяд муомила мекунем. ҳай нархш арзон аст ҷои хубай мегӯяд 14 микрорайон маркази шаҳр дохил мешавад рақамҳои соҳибшон аст мегафон ягон савол ягон маълумоту иловагӣ боша агар марҳамат занг занед фақат ҳамин бародари азиз кадоме ки ҳозир шумо навора тамошо доред ҳамин бародар шумо лайка ҳозир занед лайки бепула я шумо чӣ намеравад ки мо пешравӣ мекунем барои шумо тез хонаҳои арзон ва квартираи лайка худи ҳозир занед фаромӯш накунед ва фикриёхтон дар комментария нависед касе ки мисол хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша марҳамат рақамои мо 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорад тоқаи номеро барои реклама карданае шахсоне ки мисол хонахар замин харед дар комментария нависед мо дар видеои оянда пешкаш мекунем.
мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. Дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шарифсони азиз, деҳаи Шоҳиншоҳ, лаби каналда. Обшин обуш бафкин проблема нест, бохатор маълумот ча мегирен. Дӯстон азиз, временка фундаментҳои гидаш рехтагӣ ҳаста, гид ванашта одамо зиндагӣ дора, бо метавонем ки занг зани шароитоша аниқ карда гирем. 10 сотиқ замин масоҳат дорад. Фундаментош рехтагӣ аст, бо арматурами хеле мондага барои стумош, барои мақсад проектои гидаш. Нархашон мегӯяд 32 000 сомон аст. нашо дига чиша бохатон аниқ карда мегирем. 32 000 аст, 10 сотиқ замин, ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Шоҳаншоҳ, обшин Шоҳаншоҳ, лаби канал. ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшина. Ягон саволу иловагӣ, ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳами замин хоҳем фаҳмидан, марама занг занед чун азиз. Чи замине ки хонае ки боша рӯй кунем, мо реклама мекунем. Ин буд навори имзои мо. То видеои оянда.